бародарои тоҷик мо кору фаъолият мекунем дар шаҳри Екатеринбург, Свердловский област. Бародар инами визитҳои мо инами визитҳода ҳамаи чиё наистагиай мо чӣ кор мекунем? Мақсад регистратсия, патент, гражданство, РВП, такси барои сарҳад рафтан омадан ҳамаш қоидави официалняй офиси мо минамиёчку 24 Таганский ряд. Бародарои азиз, агар шумо дам мисол симкарта дар кор боша, любой намуди симкарта инай бародари мо Парвиз, канали Самбой ТВ Екатеринбург, мақсад тоҷикои худмонай любой навор шид ягон любой проблема шава и занг мезанем мерава вай мекунад ба навор мегира мушкилиятуна осон мекунад. Бародари мо Парвизҷон, шаҳри Екатеринбург, Свердловский област. Марҳамат нами офиси ҳами бародари мо ҳамҷа офис доранд. Технический чандай? Технический 19 офис чандай? Офис 27. Офиси 27. 37, офиси 37, 4 этаж, 47, 4 этаж. Мақсад нами Таганский рядай офисшон. Юридический помощь. Юридический помощь, мисол консультация, ҳамаш ҳамиҷа доранд. Юрист, адвокат, любой чӣ хизмате боша ҳамин Парвизҷон дар хизматай. Ҳар рӯз дар хизмати халқи тоҷик. Дар амони Аллоҳ боше бародаро, барори кор, нашод документация, любой хизмат чид, рақамои моро метавонед ки ай Парвизҷон бигиред, дастрас кунед. Дар амони Аллоҳ боше барори кор. Ва ман ба ҳама гуфтанем ки канали Самбой ТВ Екатеринбурга спонсориш ин мардаки хуба. Бидин Сирожович. Саломат. Ҳамин хизматҳои мо барои халқи тоҷик ай бародаро. Ҳами чӣ корора ту мисол вай мекунед? Инҷа ҳамаш ҳамин визиткаи мода наистаги ай. Мисол ҳамаи намуди документ, ҳуҷҷат ҳамҷа наистаги ай. Визиткаи мо метавонед ки ай ҳамин офиси Парвиз дастрас кунед визиткаи мора ё ки ай офиси худмоам бие мешавад. Мисол минамиёчку 24. Саломат номеро ҳастанд. Дар амони Аллоҳ боше. Дар канал ҳамаи халқи тоҷик барори кор, тани саҳат орзумандем. Дар амони Аллоҳ боше. Саломат бошед. Шумо аз канали Самбой ТВ Екатеринбургро тамошо доред. И офиси ҳамин бародарай Парвиз. Визиткартаро нишон тая. Ина визиткора нишон метем ина. Визиткорам бо иҷа фамилияи ме отчествои хидмай, ҳамаи номерои телефонои хидмай. Официална ҳамаш қоидави мақсад ягон чи нест. Инҷа визиткома дар офиси Парвиз мемонам, бачаҳо кадомед ки жиланка дошта боше, визиткои мана ҳамин офиси Парвиз пайдо мекунед. Ана Парвиз и ами блогери хидмонай, тоҷикои хидмонай. Шаҳри Екатеринбург. Шаҳри Екатеринбург. Инҷа офис доранд, ҳамаш официал, ҳамаш қоидави ай. Мақсад визит чӣ дар кор мешавад? Любой намуди симкарта дар кор мешавад. Любой хизмат чӣ метавонед ки ҳамин офиси Парвиз муроҷиат кунед, биёед ҳаминҷа ё ки номерои телефоншон бо дар ҳамин видео дар кадр мемонад. Ака фолият чӣ доред дар коробка? Ну бародар, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ё бародар, ин визиткои мана. Мо ҳамиҷа дар ҳамин Таганский офис дорем.